ассалому алайкум акои Искандар, ассалому алайкум аҳли гурӯҳ. Мо имрӯз бо хоҳиши акои Искандар дар парваришгоҳи писта дар ноҳияи Ҷайҳун пайванди пистаро мехоҳем ба навор гирем. Якчанд сухан дар бораи пайванди писта гап занем. Мутаассифона формати калонро намебардорад, дастгирӣ намекунад телефон. Мо маҷбурем кӯтоҳ ба навор гирифта баъд шумо партоем. хай пайвандгаро беҳтар медонанд. Дар минтақаи Тоҷикистон чандин намуди пайванд роиҷ аст. Чанд намуд пайванд мекунанд. Пайванди барг пайванд, кунда пайванд, найча пайванд ва дигар пайвандҳо. Аммо минтақаи Ҷайҳун ки бисёр гарм аст ва мо дар биёбони Ҷайҳун ҷойгирем, мо пайванди баданиро анҷом медиҳем. Пайванди баданӣ барои пеш аз гардиш, пеш аз сокадвиженӣ, обкашӣ шурӯъ шудан пайванди баданӣ бисёр муносиб аст. Барои ҳамин мо пайванди баданиро интихоб кардагием. пайванди баданӣ зарурият надорад ки пӯсташро кушоед ва агар ки ҳоли обкашӣ шурӯъ нашуда бошад, пӯсташро кушода намешавад, пӯст мешиканад. Барои пайванди баданӣ пӯсти дарахтро бурида мепартоянд ва мухчаи пайвандшавандаро бо пӯсташ дар ҷои пӯсти бурида мегузоранд ва бо клёнка мепечонанд. Русоина контачная прививка мегӯянд ва бо забони адабишон прикладная прививка мегӯянд. мо инҷа 5 пал дорем. Шурӯъ кардем, аз 2 рӯз шуд. Дар ин 5 пал пайвандкуниро мухчаро аз шохаи пайвандшаванда мегиранд, мана дар инҷо мегузоранд. тамом пайванд анҷом ёфт. мо ин ниҳола дуюмбора чаро пайванд задем? Чунки якумбора вақте ки пайванд задам, дар инҷа ба ҷои мухча хуша омадааст. хушаро мо бояд ки аз байн барем. Агар аз байн набарем, ин клёнкаи поён навдаро зер мекунад ва обкаширо намегузорад. Бубуршака. бале канда шуд. иштибоҳ шуда мо клёнкаша буридем ва болотар аз ой пайванди лозимаро задем. Пайванд аз тарафи соя мебиёяд, барое ки минтақаи мо бисёр гарм, ҳарчи соятар шавад беҳтар. дар ин минтақа тақрибан 10,000 то ниҳол ҳаст ва чанд ниҳоле ки пайвандбоб ҳаст, мо пайванд мезанем ва баъд аз вай обро сар медиҳем. ҷӯҳои мо тайёр, аммо мутаассифона об надорем. оба мо оварда истодаем, дар ними роҳ аст. баъд аз пайванд ҳамеша об сар додан дар кор. иншоаллоҳ ки мо саҳар оба сар метиҳем. мо пайвандро аз тарафи соягии дарахт мезанем. барои ҳамин вақте ки навор мебардорем, рӯ ба афтоб мешавад ва баъзан навори мо хуб бо кайфияти баланд анҷом дода наметавонем. тақрибан ҳамин хел.